дар шаҳри Хуҷанд аз иди Наврӯз таҷлил карданд. Наврӯз дар маркази шаҳр ки шаҳраки Наврӯзӣ бунёд гардида буд, дар вазъияти тантанавӣ гузаронда шуд. Дар ин шаҳрак намояндагони хоҷагии халқи шаҳр хаймаи Наврӯзӣ ороста молу маҳсулоти аҷдодию наврӯзиро ба намоиш гузоштанд. Дар шаҳраки Наврӯзӣ меҳмонон, собиқадарон ва намояндагони корхонаҳои хурду бузурги шаҳри Хуҷанд иштирок намуданд. Дар хаймаи Наврӯзӣ чанде аз занон суманак омода карданд, чандаи дигар нишоло пухтанд. Духтаракон ба бозиҳои миллии саққобозию сурудхонӣ ва писаракон бошанд ланкабозию маҳорати варзишии худро ба намоиш гузоштанд. خوش آمده فروردین، جان بخش زمین را بین. بیخیزد و بگریزد، نوروز مبارک باد. بر باغ و چمن بنگر، سه برگه و گل بر سر. وح باغ چه گل بیزد، نوروز مبارک باد. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ба шаҳраки Наврӯзии Хуҷанд омада аз хаймаҳои Наврӯзӣ дидан кард. Вай гуфт, ҳанӯз анъанаҳои аҷдодӣ ҳангоми таҷлили иди Наврӯз побарҷост ва ин аст ки Наврӯзи тоҷикон умуми ҷаҳонӣ гардид ва дар бештари кишварҳои ҷаҳон бо тантана баргузор карда мешавад. این بچه ها دوستان تقسیم بشیم. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода баъди сайри хаймаҳои Наврӯзии Хуҷанд сокинон ва меҳмонони шаҳрро бо иди байналмилалии Наврӯз табрик намуд. Вай гуфт, бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз ҷаҳонӣ гардид ва ин ид дар пештари кишварҳои ҷаҳон ҳамчун иди тоҷикон таҷлил карда мешавад ки ин боиси ифтихори ҳар тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. дар тарафи ҷашнгирии Наврӯзи аҷдодӣ соли нави тоҷикон қарор дорем. ман аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз номи пешвои муаззам миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомали Раҳмон, аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, тамоми сокинони вилоят, сокинони меҳнаттарини Хуҷанди бостонӣ ва тамоми мардуми вилоятро бо фарорасии ин ҷашни фархурдабай самимона табрику муборакбод менамоям. ва мо тавонистем анъанаҳои миллии худро дар маҳалҳо аз нав ба роҳ монем ва Наврӯзам қариб ки 6000 сол таърих дорад. меҳригон, Наврӯз, сарда, ҷашни пиргон ин ҷашни миллии мову шумо аст. ва соли гузашта мо бо дастгирӣ мевостим пешвои муаззам миллат 5500 солагии сарразми бостониро ҷашн гирифтем ва дар ҷашни Наврӯз ки мо тамоми имрӯз ҳунарҳои миллӣ, анъанаҳои миллӣ ва анъанаҳои диёгонамонро барои ҷавонон меомӯзонем ва намоиш медиҳем, инам як тарбия барои ҳамин нигоҳ доштани таърихи мо, фарҳанги мо аст.
дар ҳар гӯшаи шаҳраки наврӯзии шаҳри хуҷанд чорабинии фарҳангӣ вобаста ба соҳаҳо ташкил ва гузаронида шуд. Дар як гӯшаи он ҳофизон васфи баҳору наврӯз мекарданд, дар гӯшаи дигар варзишгарон машқ намуда маҳорати худро ба меҳмонону сокинон нишон медоданд, ки рӯҳияи шаҳрак фазои идонаро ташкил карда буд. бахшида ба иди наврӯзи байналмилалии ҳуҷҷатпай имрӯз мо устодону донишҷӯён дар ин шаҳраки наврӯзӣ тамоми ҳунарҳое ки аз ҷониби омӯзгорон аз ҷониби донишҷӯён ба саҳми имрӯза чорабинӣ расонида шудааст дар ин ҷо овардем ба намоиш гузоштем. Ҳамчунин он ҳунарҳои мардумие ки аз ҷониби парки технологии донишкада омода гардидааст дар ин ҷо пешкаш кардаем. Албатта наврӯз ин иди байналмилалӣ аст. наврӯз имрӯз дар тамоми кишварҳои дунё дар тамоми тоҷикистони азизи мо қадамҳои худро гузошта истодааст ва ман аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми сокинони шаҳри хуҷанд ва вилояти суғдро бо ҷашни наврӯзи байналмилалӣ табрик менамоям. наврӯзатон фирӯз бод, ҳар рӯзатон наврӯз. дар арафаи 30-юмин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон наврӯзи хуҷастапай бо пайку бо навбугониҳои тоза ба диёри мо меҳмон омад ва имрӯз назар ба атроф мекунам, назар ба зебогии шаҳр мекунам, назар ба он нафароне ки дар ин чорабинӣ ҳузур доранд ва бори дигар ифтихор аз он мекунам ки имрӯз мо тавонистем ки ана ҳамон мероси ниёгони худамон, он анъанаҳои миллии худамон ки наврӯз барои мардуми тоҷик ҳам рӯзи нав, ҳам оғози киштукори нав, ҳам оғози хушиҳои зиндагӣ буд, бори дигар як рӯҳу илҳоми тоза гирифт. вақте ки пешвои миллат дар паёми хеш изҳор доштанд ки наврӯз ҷаҳонӣ аст ва ватани наврӯз ин Тоҷикистон аст, бори дигар ифтихор кардам, зеро мо нафароне ҳастем ки тӯли солиёни дароз ана ҳамин идро дар ҳар ҳолат пешвоз мегирифтем. ҳолатҳое буданд ки наврӯзро пешвоз гирифтан манъ шуда буд ва онро дар доираи оила, дар доираи хешу таборон онро мо пешвоз мегирифтем ва имрӯз тавассути сиёсати пайгиронаи сарвари давлат, тавассути як иқдомҳои фарҳанг офаронаи пешвои миллат наврӯз ҷаҳонӣ шуд, ватани наврӯз Тоҷикистон шуд ва имрӯз ки ҳар як раисони шаҳру навоӣ ва раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода дар маркази вилояти суғд дар шаҳри Хуҷанд як тантанаи оростанд. ин тантана нишони беҳбудии зиндагии мардум, оромии осоиштагӣ, сулҳу ваҳдати комил ва ҳар як ҳадафҳои олии мо ки мо ба мероси ниёгони худ сол аз сол наздиктар мешавем ва онро ба тамоми ҷаҳон маълуму машҳур мекунем ва ин иқдоми хушиҳои зиндагӣ аст. беҳбудии ватани азизамон, гулгулшукуфии Тоҷикистони соҳиб истиқлол ва хоса модарон, бонувон, духтарони соҳиб истиқлоли Тоҷикистон аст ки имрӯз дар як рӯҳияи дӯстона, рӯҳияи ватанпарастона, рӯҳияи ба арзишҳои миллии худ таъзим оваранда дастурхони наврӯзӣ оростанд. либосҳои наврӯзиро барои мо намоиш доданд. сурудҳои наврӯзӣ мехонем ва таманнои онро дорам ки дар Тоҷикистони азиз, дар тамоми ҷаҳон бигзор ки наврӯз нишонаи оромию осоиштагӣ, сулҳу ваҳдат, нишонаи шукуфоӣ ва нишони зиндагии беҳдошти мардуми тоҷик ва мардуми ҷаҳониён бошад ва ҳамаро бо ин рӯзи нав, бо ин соли нав, бо ин пайки нав, иқдомҳои нав самимона шодбош мегӯям. идатон муборак, ҳамдиёрони азиз, ҳамватанони гиромӣ. иди айёми баҳор, иди наврӯз ба тамоми тоҷикони дунё, ба тамоми халқи Тоҷикистон табрик мегӯям. бигзор ҳамеша
зиндагии ҳар яки мо мисли баҳори ҳамин рӯза бошаду ва ба хонадони ҳар яки шумо файзу баракот зиёд шавад. Ва албатта мехостам ки бигзор ки соли 2021 як соли пурбарору пуреҷоду пурфайзу баракат бошаду ҳамин халқи Тоҷикистон, мардуми азизи мо сарбаландона ҳамеша хушу хурсандона зиндагӣ кунем. дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он ба муносибати рӯзи байналмилалии Наврӯз чорабиниҳои фарҳангиву адабӣ ҷараён дорад. гузориши Мафнун Шукур ва Наимҷон Ойбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.